Ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футзал, онҳое ки ба чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал ё худ ба суперлигаи Тоҷикистон оид ба футзал таваҷҷӯҳ доранд ва ин мусобиқаро тамошо мекунанд ва аз тамошои рақобатҳои футзали кишварамон ҳаловат мебаранд. Бозиҳои даври 13-уми суперлигаи Тоҷикистон оид ба футзал оғоз мешаванд ва Истиқлол дар кохи Олимп бар муқобили Амонатбонк ба майдони рақобат ворид мегардад. Ба мо шумо доварони рақобати имрӯза нишон дода мешаванд ки онҳоро албатта каме баъдтар ман ҳатман ба шумо шинос хоҳам кард. Дастаҳои мазкур яъне Истиқлол ва Амонатбонк дар равзани хариду фурӯши бозигарон ҳам фаъол буданд ва тавонистанд чанд бозигарони хуберо ҷалб созанд ва ҳоло боз бо ҷалб кардани ин бозигарон талоши он ҳаст то ҳам Истиқлол ва ҳам Амонатбонк рақобатҳои арзандаро нишон диҳанд. Ба мо шумо ҳайати дастаи Истиқлол нишон дода мешавад, панҷгонаи асосии он ва баъдан онҳое ки аз ҳайати захиравӣ ворди майдон мегарданд, онҳо ба мо нишон дода мешаванд ки албатта беҳтарин бозигарони дастаи мазкур ва онҳое ки метавонанд ба ин тим кӯмак бирасонанд дар захира ҳам ҳастанду аз он ҷо бадбанавбат ба майдон ворид хоҳанд шуд. Ҳайати дастаи Амонатбонк, бинандагони азиз, чунин аст: панҷгонаи асосии он дар рӯи экранҳои шумост ва баъдан боз чанд нафари дигаре ки аз ҳайати захиравӣ ворди майдон мешаванд. Будани онҳоам дар рақобати имрӯза метавонад муҳимияти хосе дошта бошад, вале мушкилои кадрӣ ҳам дорад. Дастаи мазкур аз ҷумла муҷозот шудани яке аз бозигарони беҳтарини дастаи мазкур. Хуб, Александр Забирадзе самураббии дастаи Истиқлол аст, бинандагони арзманд, ва Шерзод Ҷумаев бошад самураббии дастаи Амонатбонк мебошад ки ҳоло шумо ин мутахассисро мебинед. Дар гузашта футзалбози бисёрам бо маҳорат, яке аз беҳтарин бозигарон дар тарихи кишварамон оид ба ин риштаи варзиш. Ва ҳоло биёед ба ҳайати пораи ҳар дудаста шинос шавем бо номҳои ҳар яке аз ин бозигарон. Рақами 2 Куан Дуарте Диас, ду варсадошакашо бала мегардонад, рақобат оғоз мешавад. Куан Дуарте Диас рақами 2 дарвозабон, Дилшод Саломов капитан рақами 14, рақами 8 Муҳаммад Афғонов, рақами 11 Хосе Паджаро ё худ Пахаро. Ҳар ду вариант аслан дуруст ҳастанд. Зарба ба тарафи дарвоза ва ин ҳолат бартараф карда мешавад. Игар Тиаго Тати рақами 77 дар майдон бозӣ карда истода аст. Самураббиро гуфтем ки Александр Забирадзе мебошад. Ин панҷгонаи асосии дастаи Истиқлол ва биёд панҷгонаи дастаи Амонатбонкро гӯем. Муродҷон Муродов Тати рақами 1 дар дарвоза аст. Рақами 13 Омед Назризода, рақами 11 Беҳрӯз Раҷабализода, рақами 4 Ҳомид Сафарӣ ва Ҳусниddин Соҳибов Тати рақами 77 дар майдон аст. Самураббии даста гуфтем Шерзод Ҷумаев ва биёед онҳое ки дар захира қарор доранд ва аз захира ворди майдон хоҳанд шуд. Инҳо дар ҳайати Истиқлол Нушервон Қурбонзода рақами 1 дарвозабон, Раҳмон Али Шарипов рақами 6, Баҳодур Хоҷаев рақами 7, Шаҳриёр Ҷумахонзода рақами 9, Рамирес Ҷони Усуга рақами 21 ва Муиз Замонов Тати рақами 88 ӯ дар майдон аст. Ва Амонатбонк аз захира чунин бозигарон ба майдон хоҳанд омад. Дарвозабон рақами легионер рақами 19 Ҳомид Иброҳим, рақами 71 Ҳикмат Исмоилов, рақами 21 Шарофиддин Саидзода ва рақами 8 Соҳибҷон Олтибоев. Доварон ин бозӣ, дӯстони азиз, инҳо ҳастанд. Бозиро Абубакр Маҳмадов ҳакамӣ мекунад, ба ӯ Рашид Саидтабаров кӯмак мерасонад ва довари эҳтиётӣ Меҳроб Удинаев аст. Сония Санҷ Амирҷон Шокиров. Нозири доварон Комил Қурбонов аст ва комиссари бозӣ Усмон Бурҳонов. Хосе Паджаро фурсати хуб барои зарбазанӣ меҷӯяд. Зарбаам ба тарафи дарвоза эҷро мекунад. Пас боз ҳам ба Хосе бармегардад. ҳамлаи навбатии дастаи Истиқлол. Пас ба ақиб Дилшод Саломов аз мавқеи дур ба тарафи дарвоза зарбаро эҷро намуд, вале зарба каме
бо каме қувваи зиёде ҳам дошт, аммо баъд аз расидан ба футболбози дастаи Амонатбонк ба тарафи дигар рафт. Истиқлол баъд аз 12 бозӣ бинандагони азиз дар ҳисоби худ 28 имтиёз дорад ва ин баробар бо дастаи Сипар мебошад, яъне бо дастаи зинаи дуввум Истиқлол имтиёз баробар дорад. Аммо аз дастаи зинаи аввал бо дастаи зинаи аввал фарқият ҳаст, яъне фарқият байни дастаҳои зинои сеюм ва якум 6 холро ҳоло ташкил медиҳад баъд аз 12 бозӣ ки онҷо Сора компания бо ишғори зинаи аввал қарор дорад. Бебохт рафта ҳисоба Сора компания 11 ғалаба ва 1 мусовӣ. Дигар онҳо дар ягон бозӣ ғайр аз як рақобат имтиёз аз даст надоданд, яъне як бозие ки мусовӣ анҷом ёфт. Ва 34 хол дорад ин даста. Дастаи зинаи дуввум 28 Сипар ва Истиқлол гуфтем ки 28 хол дорад, яъне баробар бо дастаи зинаи дуввум. Истиқлол албатта кӯшиши онро хоҳад кард то ҳатто тавонад ба гирифтани ҳамин зина ҳам шарафёб гардад. яъне тамом имконияти оне ҳаст ки даста аз Сипар ҳам гузарад. Инҷо албатта ҳам бозиҳои байнихудӣ аҳамият доранд, ҳам бозиҳое ки барои мисол дастаи Истиқлол бо дастҳое ки дар зинаи пасттар ҷойгиранд аз онҳо имтиёз гирифтан ҳамин аҳамияти бузург дорад. Барои мисол имрӯз бо Амонатбонк ки дар ҷадвал албатта пасттар қарор дорад аз дастаи хуб Истиқлол. Амонатбонк ҳоло дӯстони азиз дар зинаи шашум аст, 12 хол дорад. Баъд аз 12 бозӣ дастаи мазкур 12 имтиёз дорад ки ин кам аст, вале дар марҳилаи дуввуми чемпионат дастаи мазкур беҳтар шудааст. бозиҳои хуб ҳам нишон медиҳад, алахусус рақобати бисёр ҳам арзанда ва хубе бар муқобили худи дастаи Соро компания буд ки бозиҳои хуб нишон дода шуданд дар онҷо. пас ба ақиб ва ҳоло ба ҳуҷуми ҷавобӣ мутаваҷҷеҳ мешавем. ва ин вазъият бартараф карда мешавад. ارسال به عقیب. Амонатбонк пас аз бозиҳои хуб дар чанд давраи охир оҳиста оҳиста дар ҷадвал баландтар рафт, вагарна ин даста яке аз дастаҳои ақиб буд. онҳо дар даври нуҳум бо Сомон бозиро мусовӣ анҷом дода буданд 3-3, вале баъд аз он тавонистанд бозиҳои худро беҳтар созанд. фурсати навбате. аз ҷумла дастаи мазкур дар даври гузашта Бариста Равшан бо ҳисоби 2-0 пирӯзии худро ба даст овард, ки баъд аз ҳамин ғалаба онҳо 12 хол гирифтанд. яъне 3 имтиёзи бисёр ҳам муҳим. дар маҷмӯъ дастаи Амонатбонк дар 12 бозӣ 3 ғалаба дорад, 3 мусовӣ, вале дар 6 бозӣ ба бохт рӯбаро гардидааст ки ин хеле зиёд мебошад. вале дар Суперлигаи Тоҷикистон як дастае аст ки умуман ягон имтиёзеро ба даст навардааст. дар 12 бозӣ 12 бохт дорад. ин албатта дастаи Душанбе мебошад. зарба ба тарафи дарвоза, бисёр зарбаи хубе иҷро карда шуд ва дарвозабон Муродов Муродҷон
از عهده برطرف کردن این ضربه برآمد. پس به کنار. دلشاد سلاموف. ضربه اجرا می شود و توپ بالاتر از دروازه رفت. رامون شریف پاسیو باخیب تو با کنار می رود. رامیرس جونی اوساگا بهادر خوجایف رحمان علی شریفوف. ضربه و باز مرادوف توانست از عهده برطرف کردن این حالت برآید. موقع ضربه زنی پس داده می شود. یک ضربه بهادر خوجایف ولی در نتیجه صدگذاری این وضعیت هم برطرف کرده شد. یک ضربه دیگر با طرف دروازه اجرا شد ولی به نتیجه. بهادر خوجایف پس باقی امکانیت برای ضربه زنی پیدا می شود. ضربه اجرا شد. این خوسه پخرا بود که اصلا البته با پای چپ بازی میکند و ضربه خوب رو هم میتونم از با پای چپ و طرف دروازه اجرا نمود. اینجا با پای رو ضربه داد که اونقدر خوب نرفت ضربه. تلاش نوبتی نهامید ابراهیم بود که توسط کنار به هجوم گذشت. ضربه خیلی قوی. بهادر خوجایف پس جانی رامیرس. بهادر خوجایف امکانیت می‌جویند فوتبالبازان استقلال برای ضربه نوبتی. پرتاب به کنار. ضربه اجرا می شود. یک کوشش دیگر اینجا کوان دوارت دیاس دروازه‌بان هم از موقع خود بیرون برآمد. برای ضربه زنی بسیار امکانات قلعی ولی
зарба иҷро кардаи ҷони рамирес болотар аз дарвоза рафт. мурод муродов ту ба назорати дастаи Истиқлол мегузарад. зарбаи Раҳмоналӣ Шарипов. ту аз паҳлӯи дарвозаи майдон берун рафт. фурсат акнун барои дастаи Амонатбонк. ҳатто зарба ҳам иҷро шуд. ҳамид Сафари Гулмирзо дар назди тӯб қарор дорад. вазъияти стандартӣ барои зарбазанӣ. вазъият хеле қулай. зарба ҳам зада шуд, вале ин ҳолатам бебарор ҷанбаст мегардад. дуарте зарбаи ӯ ба тарафи дарвоза. дарвозабон Мурод Мурадов аз ӯ ба тараф кардани вазъият баромад. пас бақиб партоф ба канор. алан васит дастаи Истиқлол. Раҳмоналӣ Шарипов зарбаи ӯ ва хеле зарбаи хавфнок, вале тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун рафт. чанд мавсим пеш аз ин Раҳмоналӣ Шарипов бо чунин зарба дар охири дақиқот, вале аз наздиктар ҳатто қаҳрамониро ҳам таъмин карда буд барои дастаи Истиқлол. он замон Истиқлол бо Сорокампания барои қаҳрамонӣ мубориза бурданд. аммо ҳоло бошад қаҳрамонӣ амал кунанда албатта дастаи Сорокампания аст. дар мавсими қаблӣ онҳо на бо Истиқлол, балки бо дастаи Сипар барои қаҳрамонӣ мубориза бурданд ва имсол ҳам боз бо эҳтимоли зиёд мубориза барои қаҳрамонӣ байни ҳамин ду даста хоҳад буд. Истиқлол ва Сорокампания ва Сипар. Ки медонад, шояд Истиқлол ҳам ба ин ҳамроҳ шавад. албатта инҷо бозиҳо нишон хоҳанд дод.
гартиаго партоби ба канор. корту хотимаи мантиқӣ мерасад, то зарба ба тарафи дарвоза мерасад, вале ин ҳолатан бенатиҷа ба анҷом расид. барто ба канор. зарбаи навбатӣ ва ту ба дарвоза ворид мешавад. дар ниҳояти кор бозигарони Истиқлол тавонистанд ба задани гол шарафёб гарданд ва Хосе Паджарро бинандагони азиз муаллифини гол мешавад. кӯшишҳои хеле зиёдию ва дар ниҳоят ӯ бо як зарбаи на он қадар қавӣ вале нишонрасу дақиқ ҳисоби бозиро мекушояд. мо метавонем бори дигар мутаваҷҷеҳ шавем. бинед, зарба бисёр ҳам гӯем бо шасту мустаҳкам набуд, аммо хеле дақиқ ба кунҷи поёни дарвоза равон гардид ки дарвозабон аз уҳдаи бартараф кардани он набаромад. бармегарданд ба идомаи рақобат. бозигарони ҳарду даста аут ба нафи дастаи Монадбонк. онҳо метавонанд ба ҳамлаи навбатӣ раванд. барто ба канор. имконият аст барои задани гол. зарба ва дарвозабон Коан Дуарте ин вазъиятро бартараф кардан тавонист. ҳуҷуми навбатӣ. барто ба канор. имконияти зарбазани зарба ва Коан Дуарте ин вазъиятро бартараф мекунад. پس با کنار. و دروازه خالی ضربه اجرا می شود دوستان عزیز و حساب رقابت 2-0 از بازیگر پنجم میدانی اینجا استفاده کردند بازیگران دسته مونادبانک و از استفاده بازیگر پنجم میدانی با اون ور که دروازه خالی میماند دو مودول خوجایف با دروازه خالی توپ را وارد کرد. حساب 2-0.
бозам аз пауэрплей истифода мекунанд, яъне аз бозигари панҷуми майдонӣ дастаи Монатбонк, яъне дарвозаашон холӣ аст. Ҳикмат Исмоилов. Ҳикмат Исмоилов. истифодаи бозигари панҷум албатта маъноро дорад ки бояд хавфу хатар бисёртар эҷод шавад. Як нафар метавонад ба байна ҳам дарояд, вале танҳо идора кардани тӯб ягон маъноро намедиҳад ва ба чунин ҳолатҳо оварда мерасонад ки навбат ба навбат голҳо зада хоҳанд шуд. албатта инҷо бояд ба фоидаи дастаи Монатбонк ҳам ҳарф зад. Набудани чанд футболбоз таъсири худро мерасонад, чунки агар мо бозиҳои қаблиро ба хотир орем ва дар онҷо куллан агар аз пауэрплей бозигарони тим истифода мекарданд, хеле хуб истифода карда метавонастанд. инҷо голи Баҳодур Хоҷаевро мебинем ва ҳоло бошад голи Хосе Паджаро, голи дуюми дар бозии имрӯза ва голи сеюми дастаи Истиқлол. баъд аз он ки тӯб хато рафт, паси хато дода шуд, ин бозигар тӯбро гирифту, Хосе Паджаро тӯбро гирифту ба дарвоза ворид кард. ҳисоб аллакай 3-0. аз вақиб Ҳикмат Исмоилов. дар нақши бозигари панҷуми майдонӣ Ҳумид Иброҳим Рабҷаъфарӣ истифода карда мешавад. Рамзан Шарипов пас ба канор. Рамзан Шарипов. Дуарте пас вақиб, инҷо дарвозабон ҳам аз мавқеи худ берун рафтааст. ӯ ҳамчун метавон гуфт ҳамун бозигари панҷум дар ҳайати дастаи Истиқлол кӯмак карда истодааст. дарвозаи Истиқлол ҳам холӣ мемонад. зарба зада шуд. вале инавбат тӯб аз паҳлӯ дарвоза берун аз майдон меравад. ҳуҷуми навбатӣ зарба иҷро нашуд ва Мурод Муродов ин зарбаро бартараб кардан тавонист. чанд сейви олиро дар рақобати имрӯза анҷом дод Мурод Муродов.
вазъияти стандарти Баҳодур Хоҷаев ба мавқеи зарбазанӣ ба Рамонали Шарипов тӯбро метиҳад. Рамонали зарба зад, бенатиҷа. Висол ба канор. Рамирес, Рамонали Шарипов. Пас ба ақиб, Ҷони Рамирес. Як зарбаи дигар ва инҷо тӯб аз паҳлӯ дарвозаи майдон берун меравад. партоб ба ақиб. Зарба ва инҷо комбинатсия хеле хуби дастаи Истиқлол ба голи чорум интиҳ меорад. Ҷони Рамирес муаллифи гол мешавад. метавонем боригар мутаваҷҷеҳ шавем чӣ гуна хоси паҷаро тӯбро ба мавқеи зарбазанӣ ба Ҷони Рамирес дод. ин бозигар бо зарбаи қавӣ ҳисобро 4-0 кард. Икмат Исмоилов паси ба канор. дарвозабон тӯбро мегирад ва ба тарафи дарвозаи холӣ зарба иҷро мекунад. партоб ақиб. дақиқаи охирин дӯстон азиз ҷараён дорад. бозам 5 нафар дар майдон ҳастанд. бе дарвозабон дастамонадбон аз паверплей истифода мекунад. зарба ба тарафи дарвоза иҷро шуд вале бенатиҷа. хосе паҷара пасё ба канор. дигар Тиаго. зарба ва Муродов аз удай ба тараф кардани зарба баромад. инҷо акнун аввал зарбаи кунҷӣ гуфта шуд ва баъдан таймаут, чун ҳамин зарбаи кунҷӣ бояд бозигузорӣ карда шавад. барои ҳаминам таймаут гирифта шуд.
акнун мебинем ки бо кадом тарз асул бозигузорӣ карда мешавад. Осон ва сода ба мувқеи зарбазани партофта шуд. Дилшод Саломов зарбаро иҷро кард ки дарвозабон Мурод Муродов аз уҳда бартараф кардани ин зарба баромад. пас бахиб ва ҳамин тariq дӯстон арҷманд қисми аввали рақобати дастаҳои Истиқлол ва Амонатбонк аз даври 13-уми Суперлигаи Тоҷикистон оид ба фуззал ҷанбаст мешавад. 4-0 ҳисоби қисми аввал аст ва дар нимаи дуввум шуморо интизорем. Бо мон бошед.
دوستان ارجمند و مخلصان سر شماره فوتزال برمیگردیم به قسم دوم رقابت دستای استقلال و مراد بانک. این سوپرلیگ تاجیکستان اوید با فوتزال می باشد و پس از تمام شدن نیمه اول حساب 4-0 به نفع دستای استقلال می باشد. در نیمه اول بازیگران این تیم البته بهتر بازی کردند و بعد از اون که توپ یکم رو وارد دروازه کردند به خلاصه آمدند. بازیگران دسته مراد بانک که عموما استودی مربیان این تیم که باید از بازیگر پنجم میدان استفاده کرده شود، یعنی از پاور پلی، و بعدا باز گل‌های نوبتی رو به ثمر رساندند. بازیگران استقلال به دروازه خالی اونها تقریبا گل زدند و حساب 4-0 شد و با حساب مذکور نیمه اول به اتمام رسید و قسم دوم هم اکنون آغاز می شود. بار دیگر من هیئت رو به شما شناس میکنم. کلی بازیگرانی که نام‌نویس شدن برای بازی امروز در دسته استقلال اینها کوان دوارته دیاز، دلشاد سلامов، محمد افغانов، خوسه پاجارو، ایگار تیاگو، نوشیروان قربانزاده، رحمان علی شریفов، بهادر خوجاєв، شهریار جمعخانزاده، جونی رامیرز و مویز زمانов هستند. سرمربی دسته الکساندر زابیرادзе. امانت بانک دوستان عزیز، هیئت این تیم به طور ذیل است. کلی بازیگران رو به شما شناس میکنم. مراد مرادov دروازه‌بان، امید نظری زاده، بهروز رجب علی زاده، حمید سفری غلامرضا، خوب حسن‌الدین صاحبов، بعدن حمید عرب جعفر ابراهیم، حکمت اسماعیلov، شراف‌الدین سعیدزاده و صاحب جان التبایف. سرمربی دسته شیرزاد جمعیف. دوباره بازی امروزه ابوبکر محمدов این بازی رو حکمی میکند، به او کمک میرساند رشید سعیدتبرов. داور احتیاطی مهراب اودینایف است. ثانی اسنج امیرجان شاکیرов، ناظر داوران کامل قربانov و کمیسر بازی عثمان برهانov. خود رسا میکنم که این بازی دوری 13 سوپرلیگ تاجیکستان اوید با فوتزال می باشد. و در این دور باز برگزار شوی چند رقابت دیگر هم در نظر است. توجه میکنیم سرول به همین هجوم و تو به دروازه وارد می شود. این علاقه هفت گل است که حمید سفری غلامرضا دوباره به دروازه خود وارد میگرداند. حساب 5-0. من بار دیگر خاطر رسانی میکنم که البته چند بازیگری دسته امانت بانک در این رقابت شرکت ورزیده نمیتوانند که از زمره بازیگران مهم هم به حساب میروند. گفتم که برگزار شوی چند رقابت دیگر در این دور در نظر است. از جمله استرافشان باید با کلوب مرکزی ورزشی ارتش بازی نماید که حالا باید جریان داشته باشد و برگزار شوی دو بازی دیگر پگاه در نظر است. سورا کمپانیا با دسته سومون بازی خواهد کرد در مجمع ورزشی دانشگاه ملی و سپر باشد با دسته دوشنبه در قصر ورزشی شهر خوجند بازیشان در نظر است. پس بقیب سالی بهروز رجب علی زاده بقیب و باز هم بهروز به کنار پس میدهد. تو به نظارت دسته استقلال میگذارد. محمد افغانov مبارزه میبرد. این بازیگر امکانات برای ضربه زنی میجوید ولی فرصت ضربه زنی را پیدا نکرد. پس بقیب
Muhammad Afg'onov. Bahodur Xo'jayev pas yo'q ba Muhammad Afg'onov imkoniyati navbatda برای zarba zadan va این vaziyat bartaraf میشود. پس با مرکز امکانات برای ضربه‌زنی ضربه اجرا می شود و توپ باز هم وارد دروازه می گردد. باز یک گل دیگر بهادر خوجایف این گل را به ثمر می رساند. حساب بالای 6-0 دوستان عزیز. این حساب خیلی کلان است. ولی ضربه هم خیلی قوی اجرا شد. دروازه‌بان در موقع خود نبود چون که طوری گفتیم از پاور پلی از بازیگر پنجم میدانی استفاده کرده رساندند بازیگران امانت بانک. 6-0. اینجا خود بازی ویران شد بر مقابل تیاگو. ضربه به طرف دروازه و تو وارد دروازه می شود. خوسه پاجارو از همین موقع از فاصله دور ضربه میزند که توپ به دروازه وارد می شود. معلوم می شود که توپ رسیده بود است به یک فوتبالباز. می توانیم متوجه بشویم توپ رو به دروازه در آخرین لحظه اوساگا رامیرس جانی رامیرس وارد کرد. بعد از ضربه‌ای که خوسه پاجارو از فاصله دور اجرا کرد اونجا جانی رامیرس در آخرین لحظه به توپ رسید و توپ بعد از رسیدن به پای او وارد دروازه شد. 7-0. پس بخیب پس به کنار حمید ابراهیم مبارزه ولی باز هم به نتیجه. ضربه نوبته تو بس پاپ دروازه از میدان بیرون شد.
Игор Тиаго инҷо бо пои рост зарба зад. Барои чӣ ман пои ростро аҳамият додам? Чун ки Игор Тиаго яке аз ҳамон бозигароне аст ки ба порагӣ бо пои чап бозӣ мекунад. Дилшод Саломов. Пас ба канор. Ҳикмат Исмоилов мубориза дар канори майдон ва тӯб аз майдон берун мешавад. Берӯз Раҷабализода. Пас ба Қиб. Ҳамид Иброҳим. Алай Навати, пас ба марказ. Ҳамид Иброҳим дар канор. Мурод Муродов ин вазъиятро бартараф мекунад. Баҷаро пас ба канор. Игор Тиаго. Дилшод Саломов ва дарвозабон Мурод Муродов ин ҳолатро бартараф мекунад. Берӯз Раҷабализода. Пас ба Қиб. боз ба Қиб бармегардад. Ҳамид Иброҳим. ба дохили ҷаримагоҳ дар як ҳолат расид ва бозам аз он берун гардид. Бозигарони Истиқлол албатта ҳоло орумона бозӣ карда истоданд. дигар умуман барояшон лозима ҳам нест ва ягон зарурате надорад то онҳо бо саросемагӣ бо гӯшумраи зиёди бозигарон ба ҳамла раванд, чун ҳисоби рақобат ба пуррагӣ онҳоро қароятманд карда метавонад ва дарвозабон ҳамчунин голҳои зеборо ба самар мерасонад. бинед ки аз фосилаи дур Куан Дуарте Диас чӣ гуна зарба мезанад. Як зарбаи қавӣ бо шаст мустаҳкам ва нишонрасию
ба дарвоза ворид мешавад. балаза такрор мутаваҷҷеҳ мешавед. бинед ҳеҷ кас дар пеши ӯ нест. зарбаро омода кард ва баъдан хеле қавӣ онро иҷро намуд. ӯ ҳисоби рақобатро боз ҳам калонтар кард. айни ҳол албатта дар суперлигаи тоҷикистон 2026 8 даста ширкат меварзанд. Сорокампания, Истиқлол, клуб марказӣ варзиши артиш, Сомон, Амонатбонк, Душанбе, Сипар ва Истарафшан. аз моҳи май мавсими оғоз гардид. 6 май саҳитараш оғоз шуд ва тавре мо шумо медонем дар ду давр албатта идома меёбад, дар ду марҳила дар назар дошта мешавад. Бартобаканор Коандо Арте. маълум аст ки дастаҳои асосии Сорокампания, Сипар ва Истиқлол мебошанд. аз ҳамин дастаҳо аз дигарон дида ҳам ҳайати қавӣ, ҳам зарфияту иқтидори бештаре доранд. дастаҳои дигар ҳам ба мисли Истарафшан, клуб марказӣ варзиши артиш, ин дастаҳо ҳам албатта мубориза мебаранд, вале бинед ки фарқияти ин се даста аз дигарон куллан дигар аст. ва инро шумо яъне тасдиқи ин гуфтаҳои маро шумо метавонед дар ҷадвали мусобиқа бинед. ба ҷадвал назар андозед ва ҳама чизро пай мебаред. баъд аз 12 давр барои мисол ин дастаҳо 34 имтиёз, Сорокампания 28, Сипар ва Истиқлол доранд. бинед ки фарқият байни ин се даста ва дастаҳое ки аз чорум поинтар ҳастанд чӣ гуна аст. ин дастаҳо 28 хол доранд, яъне зинаи семи Истиқлол, ва дастаи зинаи чаҳорум Истарафшан 13 хол. фарқият аз замин то осмон. метавон албатта гуфт ки Сорокампания, Сипар ва Истиқлол куллан дар чемпионати дигаре баромад мекунанд ки дар он ҷо танҳо ҳамин се даста ҳастанд. Истиқлол, Истарафшан, клуб марказӣ варзиши артиш, Амонатбонк ва Сомон инҳо чемпионати худро доранд. дастаи Душанбе бошад, онҳо куллан аз ҷаҳони дигаранд. пас мавқеи зарбазанӣ, инҷо як зарба иҷро шуд. Шаҳриёр Ҷумъахонзода чунин зарба зад, вале ту болотар аз дарвоза меравад. Сорокампания албатта қувваи асосӣ дар мавсими кунунӣ ва умуман қаҳрамони амалкунанда ба ҳисоб меравад. баъдан дастаи Сипар, яке аз номҳои шинохтаи футзали Тоҷикистон аз вилояти Суғд,
солҳои зиёд дар сатҳи баланди футзали кишвар рақобат кард, чанд сол набуд дар Суперлига ва албатта яке аз рақибони асосӣ барои қаҳрамонӣ барои дастаи Сорокомпания ба ҳисоб меравад ва барои Сорокомпания ва Истиқлол. баъдан албатта Истиқлол яке аз маъруфтарин бошгоҳҳои футболи кишвар дар маҷмӯи системаи футболӣ ки дар футзал албатта барои ба натиҷаҳои баланд расидан мубориза мебарад ва тавре мебинем дар мавсими ҷорӣ албатта аз дастаҳои пешсаф аст. клуб маркази варзиши Артиш, дастаи намояндаи Артиши кишвар дар Суперлига албатта кӯшиш мекунад то рақобати ҷиддӣ намояд, вале он зарфиёти иқтидори ҳоло надорад ки бо ин се даста бо Истиқлол Соро ва Сипар мубориза барад. Амонатбонки Душанбе, дастаи дигари пойтахт ки дар мавсими 2026 албатта зери роҳбари Шерзод Ҷумаев бозам кӯшиш мекунад натиҷаҳои хубе дошта бошад. дастаи Истаравшан албатта ягона намояндаи шаҳри Истаравшан дар Суперлигаи имсол аст ва ҳузури ин даста ба чемпионат албатта рақобати минтақавиро бештар мекунад, ҳангоме ки дастаи мазкур бо Сипар бозӣ мекунад. яъне 6 даста аз Душанбе, як даста аз Хуҷанд ва як даста аз Истаравшан мебошанд. аз ин рӯ қисми зиёди бозиҳои Суперлига албатта дар пойтахт ва байни дастаҳои пойтахт баргузор мешаванд. ҳамлаи навбатӣ ва инҷо ту ба дароза ворид мешавад. дӯстон арҷманд ва ҳисоб боз ҳам калонтар мешавад. Баҳодур Хоҷаев голи навбати худро дар рақобати имрӯза ба ҳадаф мерасонад. 9-0. зарбаи навбатӣ. Дилшод Саломов вазъияти стандартӣ ӯ зарбаро иҷро мекунад. ин зарба дар натиҷаи садгузорӣ бартараф карда шуд. партоба канор. масъалаи пирӯз дар ин дидор, яъне дастаи ғолиб аллакай ҳаллу фасл аст.
ва суоли ягона танҳо ҳамине боқӣ мондааст ки дастаи Истиқлол боз чанд голи дигар мезанад. Оё голҳои худро ба адади дурақама мерасонад ё на? дигар Тиаго зарба ё Мурод Муродов бартараф мекунад ин зарбаро. ҳалаи дастаи Амонатбонк дарвоза холӣ буд ва бинед ки инҷо Куан Дуарте чӣ гуна бозӣ кард ва дар марказ майдон тӯбро аз назди поёи футболбози Амонатбонк зада дур кард. зарба ба хати ҳамла дарвозабон ин вазъиятро бартараф кард, вале чунон менамуд ки ӯ аз мавқеи худ берун буд. Ин як ҳолат дигаре ки бенатиҷа ба поён расид. хуб, акнун бармегарданд ба идомаи рақобат бозигарони ҳарду даста. вақт албатта хеле кам мондааст. Хосе Паджаро пас ба канор. инҷо шояд пас буд. ба ҳар сурат ин вазъият бенатиҷа ба анҷом расид. ҳамлаи дастаи Амонатбонк хеле хуб инҷо дар хат дифоъ бозӣ карда шуд ва ин вазъият бартараф шуд. Ҳикмат Исмоилов онро бартараф кард. Хосе Паджаро зарбаи дигар Мурод Муродов ин зарбаро ҳам бартараф кард.
حالا نوبتی دسته استقلال بجارا پاسیو با کنار و دوستان ارجمند همین طریق رقابت دسته‌های استقلال و امانتبانک به انجام میرسد. این رقابت با غلبه باورینو که دسته استقلال پایان یافت با حساب کلان 9-0 دسته استقلال در این دیدار پیروز می شود و ما کلی مخلصان دسته استقلال را با این غلبه تبریک و تهنیت میگوییم و با شما در همینجا خیر خوش میکنیم. خیر تنسیت و خانه آباد باشید.